салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу ба ҳама мардуми мусулмон, ба ҳама мардуми форзабонони рӯи дунё. саломи худро ба ҳамаи шумо мерасонам. Сарбаланд бошед, дар куҷое бошед набошед, худованди бузург нигоҳбонтон бошад, мададгортон бошад. ва ман чӣ гуфтаним? ман ҳамчун айдуруни халқ гап мезанам. ман шаву рӯз дар даруни халқам. хонаҳои ҳар якамша мерам, медурам, мебинам. мақсад ки ҳамон вақте ки ман худро ёд дорам, ман қатъи халқам. ҳами мо бо халқ зиндаем. имон ба имон муомила бояд дошта бошем, рафтуомад дошта бошем. мо ба ҳамдигари мо зиндаем. ва ман чӣ гуфтаним? гуфтани ҳамира дорам ки ба мисли ҳамин бародарое ки хайрхоҳам. ман якташа ба шумо мегӯям. исмоили маҳмадзоир бародари азизи мо. ҳазор раҳмат ба падару модараш мегӯем ки бинед, хитон бибинед, ягон ҷое баш нест. ман номи халқ гап мезанам бародаро. ҳоли гапои маро бо сад фикри дига мебофен, ягон набофен ака. ина ман рӯ парутонам, телефонои ман фаъолай маҳрамат гап занед, ман қатъи шумо муошират мекунам, гап мезанам. ман барои чӣ гапоро мегӯям? агар ки ба мисли ҳамин исмоили маҳмадзоир дигар ҳам хеле одамо сарҷам бошем, мо анам хеле дасти хайр дошта бошем, ӯ мега ки ҳарчи ӯ аз моли дунё дошт дод, қитъаи балху бухоро дошт дод, ӯро худованд сер кардагия. исмоилҷонам худовандам хеле сер кардагия ки иншоалло ки ҳамин дошта боша надошта боша меброра пешкаши мо шумо мекунам, пешкаши халқ мекунам. барои чӣ гапоро гуфтистам? мисли ҳамин бародармон, мисли исмоилҷон агарам хеле бародаро зиёд шаванд, бинем ки дар ин қадар мардум ов мегузаронанд, бинед ки ин қадар мардуми камбизоата дастгирӣ мекунанд, бинед ки хай он чизе ки аён аст ҳоҷат ба баён нест. ман дигар намехоҳам ки мақсад ки хитон дидаистем бародаро. агар ки ҳам хелӣ шава, ман медонам ки иншоалло ки дар тоҷикистон бехона нест. он нафарое ки бехонанд, қувваи корӣ доранд, иншоалло қувват доранд, кор мекунанд, хона месозанд хичонда. нафарое буданд, заиф буданд, маъюб буданд, камбағал буданд, хона надоштанд, иншоалло ки дар тоҷикистони мо нест дигарам хеле. ҳама соҳиби хона шидагиай. касоне ки хона надоранд ва қувват доранд, иншоалло ки хона мекунанд. худованд бузургай. ризқа худованд мета. бар ҳамиқа хонаву дарам худованд, ин неъматое ки худованд мета, мега дод неъматай, надод ҳикматай. ҳар як кадомоно худованд дар имтиҳон мегузаронад, санҷиш мекунад. қувват дошта бошӣ, қудрат дошта бошӣ, мега ки фарбегира гӯспанд мебардорад. барои ҳамиқа ҳамада худованд мета. як бор не, ду бор не, се бор худованд мета. барои ҳамиқа худоро зора кунем, ақлмона кор бифармонем, неъматое ки худо додаи хушрӯ истифода бибарем. ҳазор раҳмат бародарои хайрхоҳда. ҳаматонда ҳазор раҳмат мегӯям. ҳаматонда касоне ки як дирам хайр кардаган, ман ҳазор раҳмат мегӯям ки дилу гурда карда хайр мекунанд. нафарое ҳастанд ки яшики палатаи сар сонда эбеусша гап намезанем, ӯ тараф намерем. бародаро ҳама вақт сарбаланд бошем. бародарои хайрхоҳ, худованд хайре кардагитонро дар номаи амолтон бинависа, дар умртон бинависа ки умртон дуроз шавад, умри дарози ба баракат бибинед. илоҳи омин. поку парвардигоро ҳар яки моро ай ови кавсар серо куна. поку парвардигоро баромадани ҷонмон осон бигардона. ҳар мушкиле ки дар ин дунё у дунё дорем, худованди бузург осон бигардона. поку парвардигоро ба ҳурмати аллоҳумма ғфирли вали волидая вал устози вал ҷамиъил муъминот вал муслимин вал муслимот бирахматика я арҳамар роҳимин. аллоҳу акбар. зинда бошед. ман бисёр гап гуфтанӣ нестам. ҳазор раҳмат мардуми хайрхоҳда. ҳазор раҳмат.